дар шаҳри Левакан ситоди махсус вобаста ба пешгирии бемориҳои сироятӣ амал намуда, мутахассисони соҳаи тиб ҳамарӯза корҳои фаҳмондадиҳиро миёни аҳолӣ ба роҳ монданд. Ҳамчунин дар муассисаҳои тандурустии шаҳр кормандони соҳа баробари анҷом додани корҳои профилактикӣ инчунин маводи тиббиро ба монанди ниқобу дастпӯшак ва дигар маҳлулҳои зиддивирусӣ ба қадри кофӣ барои ҳолатҳои зарурӣ дастрас намуданд. гузориши ҳамкорони мо аз шаҳри Левакан. дар кори муҳофизат ва мустаҳкам намудани саломатӣ ки аҳамияти аввалин дараҷа дорад, тарзи зисту зиндагии инсон нақши асосӣ мебозад. ташаккули тарзи ҳаёти солим ва муносибати масъулиятнок нисбат ба саломатии худ ба сатҳи маърифату маданияти аҳолӣ вобаста мебошад. вобаста ба пурзур намудани корҳои профилактикӣ ва амалҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ дар беморхонаи марказӣ ва кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Левакан ба миқдори муайян бо назардошти сокинони шаҳр баробари дигар маводҳои зарурӣ ҳамчунин ниқоб, дастпӯшакҳо ва маҳлулҳои зидди микробӣ дастрас ва захира карда шудааст. шӯъбаи амрози даруна барои қабули бемороне ки бояд дар карантин бошанд, имрӯз барои 30 нафар қабул дар омодабош ҳаст. ба ғайр аз шӯъбаи амрози даруна боз шӯъбаи бемориҳои сироятӣ ҳаст ки дар он ҷо ҳам низ барои 30 нафар беморон кат тайёр ҳаста. мо ба ғайр аз катое ки барои беморо бистарӣ бояд шаванд, боз либосҳое ки барои бемориҳои коронавирус мо бояд бар тан дошта бошем тайёр ҳастай. тибқи иттилоъ то имрӯз дар шӯъбаҳои сироятӣ ва амрози дарунаи беморхонаи марказии шаҳри Левакан ба миқдори 60 кат бо мавҷудияти дигар лавозимоти лозима муҳайё карда шуда барои нафароне ки ба карантин фаро гирифта мешаванд дар ҳолати омодабош мебошад. аз тарафи маъмурияти муассисаҳои кат шаҳри Левакан ҳама ҷониба тайёр ҳастанд. ниқобҳо ба миқдори 500 адад харидорӣ карда шуда, захира карда шуданд ва ба ҳамаи кормандон тақсим карда шудааст. олимону мутахассисони соҳаи тиб тавсия медиҳанд ки дар пешгирӣ ва ба таври ҷиддӣ нигоҳ доштани ҳолати тозагии атроф, махсусан гигиенаи шахсӣ ҳар нафар бояд масъулияти аввалин дараҷа диҳад. аз ҷониби маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳр, аз ҷониби кормандони амбулаторияи тибби оилавии муассисаҳои кат шаҳри Левакан ҳамарӯза дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ мемонанд ва ҳамарӯза ситоди дохили шаҳрӣ ташкил шудааст. бо усули хонагаштак, термометрияи хонагаштак гузаронида мешавад. айни ҳол дар шаҳри Левакан ягон сироят ба қайд гирифта нашудааст. қобили зикр аст ки миллати тоҷик ва маскуни Тоҷикистон дорои маданияти баланди зебоипарастиву тозакорӣ буда нисбат ба гигиенаи шахсӣ ба таври доимӣ афзалият медиҳанд. дар ин баробар бо назардошти эълон гардидани ҳолати фавқулода дар тамоми ҷаҳон бар асари хуруҷи коронавирус дар вилояти Хатлон низ ситоди махсус фаъолият дошта бобати тарғибу боз ҳам пурзур намудани амалҳои тамизкорӣ миёни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, шаҳри Левакан, ахбор.